дар мамлакат ба соҳаи чорводорӣ таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад, ки он ба рушди соҳа асос шуда, боиси фаровонии бозорҳо ва маҳсулоти гӯштиву ширӣ мегардад. ғайр аз ин соҳаи саноати сабукро бо пашмпӯст ва ғайраҳо таъмин мекунад, ки ин раванд дар пешрафти соҳаи иқтисодиёти кишвар саҳм мегузорад. вусъат бахшидан ба рушди ин соҳаи муҳим пеш аз ҳама барои таъмини амнияти озуқавории ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти беандоза дорад. аз ин лиҳоз ҳукумати кишвар ин масъаларо дар меҳвари сиёсии худ қарор дода, чандин барномаҳои давлатиро бо мақсади зиёд намудани саршумори чорвоизотӣ, ба ин васила таъмин намудани талаботи рӯзафзуни хоҷагиҳои деҳқонӣ ва аҳолӣ, инчунин бо мақсади таъмини корхонаҳои саноатӣ бо маҳсулоти гӯштиву ширӣ қабул намудааст. аз ҷумла барои ба шуғли доимӣ фаро гирифтани сокинон дар минтақаҳо баланд бардоштани сатҳи некуаҳволӣ ва ба ин васила таъмини устувори соҳаҳои иқтисоди миллӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи маҷмуавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 қабул шудааст маҳсуб меёбад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд барои зиёдшавии хоҷагиҳои чорводорӣ, афзун намудани саршумори чорво ва гирифтани насль хоҷагиҳои чорводорӣ фаъолият доранд. ба иттилои масъулини сарраёсати кишоварзии вилоят, алҳол дар вилоят беш аз 1300 ферми хурду калони чорводорӣ мавҷуд мебошад. чорводорӣ яке аз бахши асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. барои таъмини амнияти озуқавории ҷумҳурӣ ва афзун намудани маҳсулотҳои соҳаи кишоварзӣ, зиёд намудани саршумори чорво муҳим мебошад. طبق معلومات‌های آماری و حالت 1 دکمبر سال 2025 در ولایت زیاده از 811,000 چاره‌ای کلان ساختار، از آن 442 سر مادرگاو، 1,964,000 سر چاره‌ای میده و زیاده 7 میلیون سر پرنده موجود میباشد. яке аз масъалаи асосии дигаре, ки ба пешравии соҳаи чорводорӣ ва баҳри зиёд гардидани саршумори чорво боис мегардад, ин наслгирӣ ва хушксозкунии чорво ба ҳисоб меравад. чорводорон дар самти зиёд намудани саршумори чорво ва хушксозкунии он аз бордоркунии сунъӣ низ истифода мебаранд. дар ин самт дар миқёси вилоят нуқтаи бордоркунии сунъӣ фаъолият менамояд. бо мақсади беҳтар намудани зоти чорво дар ҳудуди вилоят зиёда аз 100 нуқтаҳои бордоркунии сунъӣ мавҷуд аст. соли сипаришуда аз ҷониби мутахассисони ин марказҳо чорвои калони шохдор бо усули сунъӣ бордор шуда, саҳми худро баҳри зиёд намудани саршумори он гузоштаанд. ба гуфти мутахассисон, ин амал яке аз усулҳои самараноки зотпарварӣ ва зиёд намудани саршумори чорвои хушксоз маҳсуб ёфта, истифодаи он чорворо аз касалиҳои сироятӣ пешгирӣ менамояд. лозим ба ёдоварист, ки теъдоди хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кооперативӣ, ки дар самти парвариши чорво машғуланд, дар миқёси вилоят зиёд ба назар мерасад. барои хушксоз намудани чорво дар вилоят 100 адад нуқтаҳои бордоркунӣ мавҷуд буда, ки 28 адад дар хоҷагиҳои ҷамъияти деҳқонӣ мавҷуд буда, аз он 72 адад дар бахши аҳолӣ мебошад. соли 2025 13705 чорвоҳо бо усули сунъӣ бордор карда шуда, аз он 13202 сар гӯсолаи хушкзод ба даст оварда шудаанд. ба андешаи мутахассисони соҳа, барои гирифтани насл пеш аз ҳама бояд чорвоии наслидеҳро бо хӯроки серғизо таъмин намудан лозим аст. мутахассисон мегӯянд, ки барои ба даст овардани насли хуб, чорводоронро лозим аст, ки ба қоидаҳои таъмини ғизо аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. чорводорӣ соҳаи муҳими хоҷагии халқ маҳсуб ёфта, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат, ки яке аз ҳадафҳои асосии кишвар маҳсуб меёбад, нақши муассир гузошта истодааст. аз ин рӯ ҳар чорводорро зарур аст, ки дар парвариши чорво саҳмгузор бошад.